салом алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як кадими шумо бошад. Видео хеле фаврӣ аст. Хоҳиш мекунам аз ҳар як кадими шумо ки аввалш лайк ва комментария нависед. Хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед ки як бародари мо дар инстаграм монда будемаш, гум шудагиҳои дар шаҳри Волгоград, Раҷабов Хайрулло, хеле ҷоя рақамош нависагиян ва рақамои додарашон дар назар дорам ва ному фамилияи ҳамон одами гумшуда. Хоҳиш мекунам аз ҳар як кадими шумо ки ҳамин бародаре ки дар ин сурат мебинед, илтимос ҳамин видеоро паҳн кунед. Бародарҷон, хонатон хеле ташвиш ҳастанд, кофта истен илтимос дар связ қатшон бирор, мақсад ба пеши семията, ба пеши аҳли байта биё. Худо нигаҳдорту. Дӯстон, видео хеле кӯтаҳ ба ҳамон хотир партумаш ки ҳамин 60,000 паҳнш кунед, мақсад кӯтоҳ ҳам боша, ба хотири Аллоҳ, ба хотири ин фарзандои ҳамин видеоро паҳн кунед. Хоҳиш мекунем як борига дар сторисоту дар чизе ки метавонед, ютуб, ватсап, мақсад имо, одноклассник, илтимос ҳаракат кунед ки ин бародар ёфт шавад. Худо нигаҳдорту. ва бародари мо дар шаҳри Волгоград мерава ба патенаш, айёстагиа патена получат мекунад, гум мешавад. Тӯли як моҳи 2 моҳ шид, мақсад нопадид ин бародар. Худо нигаҳдорту. Маълумотои пурраро дар ин рақамҳо занг занед бибинед. Худо нигаҳдор. Ассалому алейкум.